Салом дӯстон, дар ин видео мо ҳамисаи пулмона дар кашлоки пайр мегирем ва мебинем ки чӣ нишон медиҳад. Ва ина дар баланси ма 70 рубла 82 копейкаи. Барои пултона гирифтан шумо настройкада бояд кашлоки пайртонада бояд кайгӣ бошед ва ина вивестиро интихоб мекунем. Ва ина кашлоки пайра нишон медиҳад ва айҷа ма 1 рубл гирифтагим ва дуюм бор 10 рубл 11 рубл гирифтам ва 10 рубл ма дар ҳамин сайт гузаронда будам. Ва ина ҳозир дуюм бора гирифтанда кашлок мона нишон медиҳад ва ина 72 рубл баланс мона нишон додесай. Ва заказат выплатаро интихоб мекунам ва инҷа менависад ки пополните минимум 30 рублей, после этого выплати будет доступна, яъне ки 30 рубл бигузарон мегӯяд. Барои ман 10 рубл гузарондам, инҷа ман кор кардам, лекин наметавонам гирифтан. Барои ҳамин ин сайтҳо ҳам хеле метавонед пул қати хубаш нагузаронед. Ҳам хеле кор кунед, хубтар мешавад. Ва хайна биё ҳозир ман пополнит мекунам, бо ҳамин сайта проверка мекунем кани роста ё ки не. Ва дар инҷа ина баланси ман нулай, пополнит зер мекунем ва инҷа кашлоки пайри ма бояд пайрда даромадагӣ бошед. Ва ина инҷа нишон дагиям ки ман 10 рубл дар ҳамин сайт гузарондагиам. Ва ина вибрата интихоб мекунем ва дар инҷа 30 рубл гуфтагӣ буд, мо 30 рубл менависем. Перейти ки оплатаро интихоб мекунем. Инҷа оплата через пайра интихоб мекунем ва моро дар сайти пайр нишон медиҳад. Инҷа сума 30 рубл, бояд 30 рубл ва инҷа кашлоки пайр рубла мегирем. Ман рубла интихоб мекунам ва инҷа подтвердита интихоб мекунем ва 30-29 мешавад комиссияш қати ва бо инҷа оплатит счёта интихоб мекунем. Ва ин баланси ма, ин баланси ма дар ҳаминҷа 30 рубла 29 копеек мегузарад. Подтвердит мекунем. Ва ина вы успешно оплатили свой баланс покупок. Мо пула гузарондем. Ва ина баланси мо 31 рубл 50 копеек шуд. Ва ҳозир проверка мекунем кани мо доплатит мекунад. Ва ман ин сайт мебурам ва дигар кашлокамда медорам. Ва ина дар ин кашлоки ма дар балансам 15 рубл 36 копейкай. Ва дар инҷа ина вивестиро интихоб мекунем. Ва бо кашлоки пайра мегирем. Ва ина 70 рубл 82 копеек заказат выплатаро интихоб мекунем. Деньги успешно переведены на ваш кошелек, яъне ки пул дар баланси мо гузашта 72 рубл 82 копеек. Ва инҷаро як бор обновид мекунем. Продолжит. Ва ина баланси поёнгӣ 0 шуд ва 31 рубл 50 копеек дар баланси ман монд, ин пуле ки ман гузарондам. Ва ина ҳозир дар инҷа дар баланси ман 15 рубл 36 копейкай. Ва ина дидед дар баланси ман 88 рубл 18 копеек шуд. Сайтам хеле кор мекунад. Короче расчётона бигирем, хеле мумкин аст ки бисӯзенда дар хеле сайтҳо. Хай бо эҳтиёт мекунем. Ва дар инҷа чӣ хел бо мехари ҳамин площадкаро. Ва инҷа площадка купита интихоб мекунем. Ва ина ҳозир айма қариб 1 рубл шудай 80 копейкай. Ва ина инҷа ман дута чӣ дорам? Дута хеле 10 рубла харидагиам. Ва инҷа 60 копеек дар як сутка омада фоида меёрад. Ва ҳозир дар баланси ман 31 рублай ва инҷа якумаш 10 рублай, дуюмаш 100 рублай. Ва мо 100 рубла да пул надорем, сетаи дига хай биё 10 рубла мехарем. Ва ина приобрести мекунем. Ва ина якта харидем. Ва ина дидед бо скорости коркунӣ тез шуд. Ва ина бо яктаи дига мехарем. Инҷа баланси ман ҳозир обновидш кунам. Ва ина баланси ман 21.50 шуд. Бо инҷа приобрести мекунем. Ва ина баланси ман 1 рубл 2 копеек дар як сутка шуд ва инҷаро обновид мекунем. Продолжит.
айна баланси ман 1 рублу 50 копейки шумонд ва 1 рублу 50 копейк дар 1 сутка мада ҳамин сайт фоида меёрад. Барое ки сетаи дига мо харидем. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.